фарқ байни ғолиб ва мағлуб ин аст ки ғолиб боварӣ дорад ӯ ғолиб мешавад ва ҳар як қадам ин қадам ё ба пеш ё дарси хуб аст ки барои чизе ноил шудан фиристода шудааст. мағлуб баъзан имконияти зиёд аз ғолибро дорад, аммо вақте ба мушкилот гирифтор мешавад ё кораш барор намегирад, ӯ дигар қадам намемонад. як корро то охир иҷро накарда ба кори дигар мегузарад ки онро ҳам тамом намекунад. ғолибон ҳар як мушкилиро қабул мекунанд. онҳо фикр мекунанд ки ҳеҷ гап не. ин аз ҷониби худо барои чизеро ёд гирифтан ба ман фиристода шудааст. ин як ҷузъи кор аст ки барои кори бузургро анҷом додан маро омода мекунад ва оқибат муваффақ мешавам. аз ин бояд дарс гирифт. агар шумо дар ҳақиқат боварӣ доред ки ба чизе ноил шудан мумкин аст, нокомиҳоро қабул кунед, зеро ҳоло он охир ва меъёр нест. ин ҳикмат дорад ва ин ҳикматро истифода намоед ва қадами устувор гузоред. наполеон хил мегӯяд ки дар баробари ҳар як нокомӣ дар сари инсон муваффақият ҳаст, ки ҳарду баробар ҳастанд. одами муваффақ онро мекобад ва дар ҳар як нокомӣ муваффақиятро мебинад ва ҳамеша меёбад. ва агар шумо ҳам муваффақиятро мекобед, онро меёбед. брюс-лии бузург гуфта буд: коре нест ки инсон натавонад. агар касе натавонист, то аввалин бош. шумо ҳам метавонед. дар саҳифаи мо обуна шавед ва наворҳои дигари ба худ заруриро тамошо кунед.